Ассалому алейкум бардаро подписчикои на YouTube канали Топ Мошина ҳама каса созен хубен фарзанд падар модар ҳама каса созен бардаро масадқа ҳар вақта дар бозорем бардаро насиб боша наворои мошинаи нархҳои дастаст арзон мепартем шумо фақат тамошо кунед то бегара мо мақсад дар инҷа мондагӣ истодагием бардаро ки то бегараш дад мекунад ки мошинаи нархҳои арзон старат сакне мошинаи арзон бега ҳуҷат бисёри мардум чӣ хеле ай мошина дилошон мемонанд мошинаи арзон ва арзанда мепартем шумо ва меҳнатҳои моро илтимос қадрдонӣ кунед лайкҳоро бизанед бардаро кадоме айбозии бурдно ки мо чипта харидорӣ кардагӣ нестем бидоен айҳози ҷои хитона зайнид кунед миқдори чиптаҳо камош монда насиб бошад дурӯзода финалшам аниқ мекунем ҳазор омад ва диққататон зинда ва сарбаланд бошед ки ҷойда бошен бошед обод бошен умедворум лайкҳоро фаромӯш намесозед марамад мардуми ютуб 13000 сомон опехеҷбек бо муомила мешавад марамад як гирди чарх мезанем бардар соли 1990 ё 93 нархи дастраса рақамҳо якара зер навордаёно фақат шумо занг занед лайкҳоро фаромӯш накунед чанка лайкҳо зиёд мешаванд қасарат мекунем наворои хубонем бардаро хай дар ин нархи мошин 100% арзандаи бардаро марамад як ҳолати салон шумо бинем марамад ҳолати салон каталог чихолаш як гилам бардаро 13000 сомон барои дастрозкунӣ ҳам бигириш гуфти гапҳои ҷои сухш нест зато сад накунӣ ай совети обрӯш баланд 13000 сомон боз муомила мешавад рақамҳо яка зер навода занг занед алоқа дар бирои дастгириро фаромӯш накунед бисёри бародаро хоҳиш карданд ки ягон тарафти обязательно бозор сечкаи простои элеганс комплектатсияи зур автомат чапартои най ҳамада зури зур простои зур соли 1995 саб сафеди оригинал тоза сафедаи бардаро ҳолати балнош дискачои заводскои ҳама чизе ки дестем бардаро заводскои хича марамат ҳолати тараф бардаро номерошам падарка биё капоч багаж я уикнем ака чашкош варид дора чашкош варид надошта мегоз як ҳолати багаж мебинем бардаро марамат атсекои қафош нозада тағорошне ки бад нест бардаро зури бад чашкош варид нест ҳардаш маълума ки варид нест таги мошин тоза яка тагиш зурда як ҳолат салон шумо мебинем бардаро элеганзи тоза обшивко кафидагӣ даридагӣ кандагӣ нест потолок сӯзда дар қафои электропакет марамат ҳолати обшивкои пеш рули бо спортӣ доштаи бардаро стили мжг 4 электрокоробка автомат ҳама чизе ки дидестем бардаро заводскои хича шток приборшам даже объёмни задагиам объём моторшам бо моторшам объёмнигӣ бидай бардаро калидшам рибкай марамат ҳолати фартуки бес объём мотор ду фуки мошина диден чихе нозадаи тозаи бардаро марамат чашко варид нест мотори объёмни доштаи нарша чанд симонем тағои ҷон 52000 сомон боз муомила меша хаёл мекунем нархи дастрасаи бардаро рақамҳо табугу ака 2 555 8588 марамат рақамҳо зери наводаи занг занед алоқа да бироед марамат бардаро Lexus GS нархи дастрас бардаро нархи арзанда ёнем ша соли 2006 ё 7 2007 сол бардаро ҳуҷҷати солна шанха ака то охири сола ҳуҷҷат дошта безключовой доступ дошта бардаро марамат ҳолати қафош марамат бо ҳолати тараф дар қафо электропакет салон кожни салонш не ки зинда будай бардаро 4 дарш не ки безключовой доступ 4 дар электропамят сидени плюс обогрев сиденишта коробка автомат монитор калон бардаро скаменко ҳарди тараф лифт капо чойка ка марамат як ҳолати мотор объём мотор бардаро ҷон и дувнима дувними 6 цилиндрай севнима ишо севними 6 цилиндра буда марамат ҳолати фартуки пешану зада пушка поча наша 66000 монем ака 66000 сомон боз муомила меша рақамҳо табугу ака чанд 117 27 22 29 марамат рақамҳо зери наводаи занг занед алоқа да биред ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошина ма ҳазор омадтон мегӯям барои дастгирии беҳтарин ки ба дастгирии шумо миқдори чиптои уже қариб тамом мешавад бардаро масадқа чикор мекунед як донаи лайкҳоро бизанед кадоме меҳмон нестем бидорем подписатсия кунед бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо стал бозии бурдно графтаест ки 3 ташои ҷоиза ва 100 таи дигар конвертҳои пулӣ миқдори чиптоҳо бениҳоят кам 2999 донаи обши чиптоҳо дар бозии мо главни шои ҷоизаи мо Mercedes Akai сечкамон мешавад бардаро миқдори
бардори чиптаҳо кама. Я аксиячаи нав гуфтам бардаро саъате кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад бардаро. 10 донага чиптааш ҳамин шоҳҷоизаро агар бурд кард, болош дар як iPhone 16 Pro Max аз ҳисоби додарактон қабул мекунед бардаро. Бардаро рақамҳои WhatsApp мо бениҳоят осон 556 320 нами рақамҳое ки дидестем бардаро 556 320 аз салом рекунед, чекотона партон шумо автоматик иштирокчии бозии мо мешед. Тезтарак бардаро дастгирии дига кунед рӯи хати чипторам дар Telegram канал Павартагион бардаро насиб бошад 2999 дона ҳеҷ шей бардаро, барои ки ҳамин ҳафтада бояд мо старатия кунем бозиро бигзорем дар шоҳидии шумо. Ман ҳазор раҳмат як бор дига мегӯям барои дастгирии беҳтаритон ҳаматонда омад бурдборӣ хонем, рафтем дар шинавори мошинбозорро тамошо мекунем. Марамат бардаро хундаи санат таҳсош 2017 буд. Нархи дастрас кадом успед кад ош шава. Марамат як гиризме бампер пеш кам тарахай хурждаги не ки нархи дастрас ва арзон арзанда бар дохили 90000 100000 не ай 90000 даже поён ки ҷодаи хеле нарх нест. Чиста барои подписчикои канали Топ Мошина. Бой хеле 14-15 не дугруштела Америка бардаро. Нархи дастрас кадом успед кад ош шава. Дарои қафо электропакет салон, кожни салон, потолокш тоза, люкдорай бардаро без ключевой доступ. 4 электро блокировка да до тарафа мультирул, солои навош рулш дига меша коробка автомат. Ана дугзони климат контрол бардаро монитор калон. Скамекварди тараф лифт. Бё капо чой кака. Чарои нах дастрас успед каде ош ношанда ки накаден гуфти гапо айду дарактон хафа нашин. Хулас воз як ҳолати моторша мебинем. Ай барша канам хе. Абиё мотор 2.4 GDI бардаро марамат ҳолати фартуки пеш, марамат пешам нозада. Наш боша бардаро 85000 сомон боз муомила мешава кадом успед кна ош шава. Биё рақамо табуг ака. 000 усубе ака. 000 77 49 78 марамат рақамо зери наводай занг алоқа дабрем. Марамат бардаро бачаҳо Camry XL хоҳиш кардан на марҳамат варианти тоза шафтен нозада шавинко ча мезанем мошин чӣ хеле ки зинда ҳаст ҳамин хе меброра. Санат сол 2011 гуфтен танировка ҳуҷҷатош чанд 3 моҳ танировка дорад 8 моҳ ҳуҷҷат. 3 моҳ танировка дошта 8 моҳ ҳуҷҷат лайкора бизанем бардаро дальши рафтем гирча тамошо мекунем бардаро марамат ҳолати тараф. Марамат ҳолати хафош. Дарои қафо электропакет салон кожни салон бардаро XL тозаи мошин ҳана винкоча мезанем боз винкоча мемонам бардаро 4 электро блокировка да до тарафа мультирул коробка автомат ва ана музикаш боша система музика JBL бардаро марамат ҳолати винкоча качестватуна баланд небине бардаро винкод меган нозада марамат як ҳолати моторша мебине бардаро люк ҳам дошта комплектация хубаш абиё мотор донем ҳолати фартуки пеш нозада бардаро марамат ҳолати атсекои пеш наш боша бардаро 129000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табуг ака 00 танола 344 1997 марамат рақамо зери наводай занг алоқа дабрем лайкова дастгиҳо бардаро абизда тилна фаромӯш накунед.